Моро нашинохти, Абуздин? Ин Рамазони ҷун. Не, оле аввал, оле бе чок моро нашинохти, ҳамсояота мо да ҳама ҷо. Нуи поки шумо бимрам. Ана. Зирини чумон. Рост уст рафт, дидӣ? Зирини чумон, Рамазони ҷун, суста. Э, биё, дурӯғ илтимос. Агар дурӯғ бугум, ами терапия ай дабаниса ака алдин хон худо ай ҳамҷа соқ саломат набуда. Абуздин, ака, Ҷуман шуморо қаздиватса кунам. Ҳамсояи ту, ҳамсоя. Я шиқ аяпа саломат усни. Охо, вакчуа омади, сразу рост уст рафти, ҳамта ҳавои салом карию. Ай мо узр ба шумо, узр. Маҳмад Шарифи ҷун даггай, Маҳмад Шарифи ҷун. Тай сада бе Маҳмад Шариф Аббос тумдагия, медунӣ? Я хидмаҳал меравам, ҳамуҷа бо ҳам инора спамият берим, да вақти задан мезанам, баъд фигр мерам, булад мерим. Ҳамиҷа дабари мо Рамазон Маҳмад Шариф бо дингагӣ мекардам, да қачшу мегасту ино даг ҷон ай чумон ов мебурмад, ба қисм мерафтам. Ҳозир 2018 чӣ хеле шуда, ки дӯстиам намонда. Хай, 2018 ношири файзи баракату, 2019 ку интизор кунем. Ина пага нерӯгоҳи балки ови роғуна ҳуй менан. Пага ҳуйш менан? Аргигач якша ҳуй менан. Иншоалло, Тоҷикистон тай свет мемона. Дигар контролю. Э, ягон кас дивиди пивиди наовардо. Дивиди. Ман ба телефон як апам пагаи гап задодум, ки биёри дина. Тимет гап мезанӣ? Звонит мени?